бародаро, ҳозир ман шумо нишон медиҳам ки чӣ тавр дар як моҳ ин ҳамақа сум кор кунем. Медароем платформаи Cotex, силкаи Cotex дар таи видео медароем анализ мекунем. Ина ин китобиш кадоме ки китоб дар ко боша бинависа, ҳатман дастсафка мекунем. Ина мебинем бародаро чӣ хештагия фромадагия линия сопротивления, линия поддержки. Баъд дар инҷа перебивад мекуна. Ака мебинем буромадагия фромадагия ина диден ҷад омадагия перебивад кардагия. Мо мегирем 1 минути дигар боло. Ака ждат мекунем ровно 1 минут. ждат мекунем бародаро. 8 секунди дигар монд. Ина 5 секунд. мебинем ина гузашт. $30 мондем бародаро. $55 кор кардем. ина диден чӣ хеле ки дар китоб гуфтагия дар инҷа перебивад мекуна. ина диден айрахи сопротивления перебивад кард, бирафт боло. кадоме ки китоб дар корай бародаро ҳатман бинависен. дар любой ҷо дастсафка ҳастай. ва бародаро касоне ки мехоҳад инам хеле ранги мо сум кор кунад бародаро дар ямо 5-10 ҳазор сомон бинависен. курсамона сар додагем дар менеҷер бинависен.